ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Президенти ташкилоти Open FC Александр Гурьянов оиди вазни сабуки Open FC фикроша баён кард, ки бо эълони худ мухлисони тоҷикро хеле хушҳол кард. биён суханҳои Гурьяновро гӯш мекунем. вазни сабук дар ташкилоти мо триллери ҳақиқист. ман мехоҳам боз як маротибаи дигар такрор кунам. Фазлиддин Обидов довталаби рақами 1 барои камарбанди вазни сабуки Open FC аст. ин ҷанговари тоҷикистонӣ бо мо роҳи хеле калонро тай кардааст ва ӯ дар ташкилоти мо сахт калон шудааст. аммо акнун саволи асосӣ, ки ба ӯ рақобати арзанда барои камарбанд ташкил карда метавонад. мо қарор баровардем ки муҳорибаи Александр Ляпунов ва Лукас Маркез дар турнири Open FC 6 ки дар шаҳри Краснодар баргузор мегардад, муҳорибаи довталабӣ шавад. ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи дурахшон мешавад. ахири ҷангваро боша барои номзади довталаби ташкилот сазоворанд, гуфтааст Гурьянов. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки ин беҳтарин хабар аст ва чӣ хеле ки фаҳмидем варзигари тоҷик Фазлиддин Обидов довталаби рақами 1 барои камарбанди вазни сабуки Open FC аст ва барои камарбанд бо ӯ ғолиби муҳорибаи Александр Ляпунов ва Лукас Маркез вохоҳад хӯрд. мо ба Фазлиддин омодагии хуби беосеб орзумандем ва боварӣ дорем ки ӯ ҳатман соҳиби ин камарбанд мешавад. рӯзи 28 август дар шаҳри Краснодар турнири ACA 127 баргузор мегардад, ки дар он яке аз варзигарони машҳури тоҷик Аъзам Ғафуров ба қафас бармегардад ва рақиби ӯ Микаэл Силандер хоҳад шуд. хотиррасон мекунем ки Аъзам Ғафуров охирон муҳорибаи худро дар турнири ACA 111 зидди варзигари бразилӣ Чарлз Энрике гузаронд ва дар муҳорибаи хеле наздик ғалабаро аз даст дод. Аъзам дар стойка кор карданро дӯст медорад ва кӯшиш мекунад ки муҳорибаҳои дурахшон нишон диҳад. рақиби ояндаи ӯ Микаэл Силандер боша кӯшиш мекунад ки муҳорибаҳои худро дар замин гузаронад. ва дӯстон, чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем, Аъзам дар муҳорибаҳо бар зидди гӯштингирҳо шикаст хӯрдааст ва умедвор мешавем ки ин дафъа ӯ ба рақиби гӯштингири худ имконияти ғолиб шуданро намедиҳад. мо ба Аъзам омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. имрӯз хабар пайдо шуд ки муҳориба байни Ислам Махачев ва Тиаго Моезес расман муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night мешавад, ки рӯзи 18 июл дар Лас Вегас баргузор хоҳад шуд. аз сабабе ки чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним сабук Макс Холлоуей осеб гирифт ва муҳорибаи ӯ бар зидди Яир Родригес барҳам хӯрд, акнун муҳорибаи Ислам ва Тиаго муҳорибаи асосӣ ва 5-раунда хоҳад шуд. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев дар рейтинги вазни сабук дар ҷои 9 қарор дорад. рақиби ӯ Тиаго Моезес бошад дар ҷои 14 ва ин муҳориба барои ҳар дуи ҷангваро хеле муҳорибаи муҳим аст. агар Ислам дар ин муҳориба ғолиб шавад, пас ӯ боз як қадам барои камарбанд наздик мешавад ва агар Моезес ғолиб шавад, пас ӯ дар рейтинги вазни сабуки UFC хеле ба боло меравад. ба фикри шахсии шумо дӯстон, ки дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид, хонаободу сарбаланд бошен.